ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо давонхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, шумо рӯй кунед, мо фурӯшда рекламада мегузорем. нархи хонаҳои имрӯза сар мешавад аз 50 000 сомонӣ аст бадрон сар мешаванд, ки хонаҳои тайёр. хоб ҳаста квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Бохтар, аз шаҳри Душанбе ва Рӯдакӣ ва ҳаста хонаҳои арзон, замин, ҳамин хел бадрон, ки ҳамаашо баҳри шумо омода кардем. ба ҳамин хотир видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед, ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 152 сомонӣ. хоҳиш мекунем лайкотона гузорен, силка навора падиса марамат рафте. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дар наздикии пост гуфтагӣ аст соҳибшон. ҳамагӣ 12 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор ошхона баня кухнӣ дорад. гирди хона маҳкам обсвет ҳаста бадрон, даруни хонаҳо мегӯяд ремонт кардагӣ, дар дуруни хона мегӯяд об овардагӣ, даруни хонаҳо аббой люстра ҳамаш нав задагӣ аст. ремонт обшим 100% даромада зиндагӣ мекунем. дар наздикиш мактаб, мағоза, ҳамин хел чизо мегӯяд дур нест, наздик аст. дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ, бо арзонтара мешавад. вариантҳои алишиам аст. аз территорияи шаҳри Ваҳдат мегӯяд, агар хона бошад мегӯяд алиш мекунад, тоқа аз территорияи шаҳри Ваҳдат. кадоми сумкати мегирам мегӯяд арзонтара мешавад. ина сета рақамо аст, ки ҳар се рақамошон кор мекунад. якум рақамо аст мегафон, дуюмаш тисел бояд аст мегафони 95 ина шуда ватсапам пайваст доранд. марамат дӯстон, дигар маълумотои пурра ва аниқташа аз ҳамин рақамо занг зада пурсен. агар шумо давонхари рекламаҳо мисол эълоно боша хона, замин, квартира, марамат сурат маълумот шакли фурӯшда рекламада мегузорем. дуюм квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Норак дар кӯчаи Раҳим Шодӣ гуфтагӣ аст, хонаи 113. сехонага квартира аст бадрон, дар 4 мошина қарор дорад, 78 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ошхона, баня, кухни, термис, кондитсионер, яъне ки квартира ҳама чиз дорад, ҳозир ҳамаша фаҳмода метиҳем. дар наздикии хона мегӯяд бадони азиз, яъне ки бисёр чи наздик аст, бозор мегӯяд 300 метр, то мактаб мегӯяд 100 метр, то масҷид мегӯяд 200 метр, яъне ки то центра мегӯяд ҳамагӣ 500 метр роҳ аст. хоб хона ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст. агар ки бо чизи чора мегӯяд фурӯше мегӯяд, бо чизи чора агар тием, нархаш мегӯяд $32 000 аст. агар без чизи чора хоҳен, агар шумо яъне ки $30 000. бо ҳамира мегӯяд арзон мекунем, мегӯяд савдо мекунем, яъне ки хай хотор фаҳмидем, бо чизи чора 32, без чизи чора яъне ки 30 бадрон бо арзонтара мекунанд. ина рақамошон настиг аст. аз ҳамин рақамо дигар маълумотои пурра ва сатификатшон мегӯяд, дар рақамошонам ватсап пайваст. ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст бе ягон таъриф. бо пули тоҷикӣ ҳам мегӯяд мефурӯшад, мегӯяд ҳамин сума хотатон перевод карда мисол қачон гап зарен. бо ҳамаи шароитҳои зиндагии таъмин, се хона квартира, ҳуҷҷатошам 100% марамат занг занед. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, қарор дорад дар территорияи шаҳри Кӯлоб, ай маркази шаҳри ҳамин Кӯлоб мегӯяд, то хонара мегӯяд ҳамагӣ 20 километр роҳ аст. дигар маълумотои пурраша мегирен. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардагӣ бадрон, ки хона хай дароношо ремонти средния хонаи навсохта барои зиндагӣ мешавад. дар инҷа обсвет аст, одамо зиндагӣ доранд, не ки хона мегӯяд документ надорад, не ки налоги ҳарсола ҳармоҳаша мегӯяд меспоря, мегӯяд чекҳош ҳаста мегӯяд. хоб заминиш калон аст мегӯяд, ҷои хубе барои ҷои гов мол нигоҳ кардан, территорияш мегӯяд хела калон аст, яъне ки дар инҷа гов мол нигоҳ карданда хела ҷои хубе бадрон. хоб дастрошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 50 000 сомонӣ, бо арзонтара мешавад. ина рақамо мегафони Тоҷикистон аст кор мекунад ва рақамои расияшонам кор мекунад. дар рақамои расияшонам бояд имо ватсап пайваст дорад ва хай бургад сахранӣ карда бинен. одамоне ки наличӣ мегиранд дӯстони азиз, боз арзонтара мешавад. марамат тамос гирифта бештар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. агар шумо давонхали хонаҳои фурӯшии арзонак ё квартира, мошин, ягон
помещение чизе ки барои фурӯхтан боша ба дрон, шумо хел метавонед ки дар эълони мо сурат маълумотшо рекунед, мо албатта мегузорем. Лайкотона фаромӯш накунед, силкара падисаж кунед. чорум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст ба дрон қарор дорад дар ноҳияи Дангара дар деҳаи Ёҳсу гуфтага аст. соҳибшон агар ки мо хато хонда бошем бо занг зада мепурсем. ноҳияи Дангара деҳаи Ёҳсу ҳамагӣ 10 сотиқ замин маҳсулат дорад ки седар хона кардагӣ ба дрон ки хона коробка аст, болош пӯшондагӣ, баъзе корош мондагӣ аст. боз барои ошхона баня кухни отдельни ба дрон азиз бо фундаментошам рехтагӣ. дар дуруни хона мега дута калидод, якта подвал мега дорад отдельни боз барои ошхона, дегдонхонаи ледни беруни да фундаментош бо ошхона ҳамин хел чизош ҳезумхона рехтагӣ аст. глауни мегад об свет мега дорад. дастрошини фурӯхта мешавад бо нархи 70 000 сомонӣ. одамоне ки наличӣ мегиранд бо арзона мешавад. дӯстон аз ногуфта намонад ки баня кухн дар дуруни хона ҳаст, бо дар беруншам ҳаст, яъне ки ҳам ледни ҳам дарунӣ. фақат хонара як шкатур мекунед, як мисол дар тиреза мешавад, медарои зиндагӣ мекунед. ина рақамои Тоҷикистон аст, мегафон кор мекунад ва рақамои Россияшонам кор мекунад ки мисол дар ин рақамошонам имо пайваст доранд. маълумотҳои пурра ва нехташа тариқи телефон, яъне ки иловагиша ба шумо фаҳмонда метиҳанд. шумо оҳаи дастгирии моро фаромӯш накунед, лайкоту назанед ва силкаи навор агар имконият бошад дар WhatsApp имочи доред, силкаша падисаж кунед. панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аст ба дрон қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар наздикии цирк гуфтага аст. соҳибшоне ки пеши циркда пушти амонатбанк гуфтага аст соҳибшон. хоб якхонага квартира аст ки дар сеи мошина қарор дорад, 30 квадрати метр боб светамин аст, ошхона баня кухни термис дорад. обшим доми 4 ошхона аст ки дар сеи мошинаш қарор дорад. ремонтҳои замонавӣ кардагӣ квартира мегад бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад. дар ҳамин хона чизе ки дидесен бо ҳамаи чизу чораш мегад соҳибшон. лаби роҳда беҳтарин ҷоя мегад, супермаркет, мактаб, ҳамин хел чизо ҳамаш дар наздикииш. хоб нархи квартира мегад 285 000 сомонӣ аст, боз арзонтар ҳам мешавад. ина рақамҳои тиселшон кор мекунад. одамоне ки наличӣ мегиранд мега бо арзонтар ҳам мекунем, болои амонатбанк мега бениҳоят ҷои хуб аст ки срочно сум дар кунем. хоб дӯстон азиз, бо занг зани қалчон чақчақ кунем, бо арзон када гирем. квартираи арзон аст ки чӣ хеле ки шумо дар комментира хоҳиш када будем. агар шумо дар мабодам хале хонаҳои фурӯшӣ агар ғалта ё ки квартира замин мошин марамат шумо хел роӣ кунем, мо фурӯшда эълонда мегузорем. лайкотон нагузорем ва силкара падисаж кунем. шашум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст ба дрон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат пушти молбозори нав гуфтага аст соҳибшон, яъне ки ҷои хубе. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки седар хона кардагӣ тайёр, якта калидор ошхона баня кухни гедашам маҳкамай. пеши хонаҳо битон кардагӣ, даруни хонаҳо мегад ремонт дорад ва обсветчам пастяни ҳаста. хоб дастрошро мегад фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ ба дрон, боз арзонтара мешавад. аввал омада мега бинед мега хонара аввал дарун берунша маъқултон шид арзон мекунем. соҳибшон гуфтага аст ки хоҳиш дорем ки ба телефон мегад надида мега савдо накунед. хонаи навсохта аст дӯстон азиз ки ремонтош кардагӣ тайёра. ина рақамо мегафоншон кор мекунад, аз ҳамин рақамои мегафоншон дигар маълумотҳои пурраша мегирен. хай хоначаи арзон аст, бо нархҳои гуфтагашон арзон аст, барое ки хеле расход кардагиам. гирди хона полни худ маҳкам, марамат занг занед. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст ба дрон, инашам аст аз территорияи Душанбе аст ки гипразе ба дрон азиз, пеши бозори гипразе ва бозори деҳқон. чӣ хеле ки шумо дар комментира наистарда хоҳиш кардем ки аз ҳамин территория квартира ёбем. ина барои шумо закази кадагитон. якхонага квартира аст ки дар дуюми мошина қарор дорад, 30 квадрати метр. односкатная квартира. глауни бо обсвети пастяни доимии таъмин аст, ошхона баня кухни термис ва стирали машина дорад. яъне квартира мегад бо ҳамаи чизи чораш мега фурӯхта мешавад, канализатсия дорад, ремонтҳои замонавӣ ва документоша мегад ҳуҷҷатҳои квартира мега 100%. харидори аниқ боша мегад арзон када метавонед, мегад нархи квартира 250 000 сомонӣ аст, боз арзона мешавад. ва тирезаҳошам дорад, яъне ки оҳанӣ кардага решоткаҳои оҳанӣ каштага аст, лаби роҳда пеши бозор ҳамаи чизҳои лозимӣ дар наздикиш ҳаст.
мана рақамҳои мегафоншро настигасе аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотҳои пурраша мегирем. Бо арзонтар мешавад 250 сомонӣ фақат барои одамони харидор рӯпарои бозори Деҳқон бозор. Марҳамат хай бу занг зада маслиҳат кунед. Квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон аз территорияи шаҳри Бохтар аст ки шаҳри Қуруғунтепа. Дӯстони азиз, дар кривои рӯпарои литсеи Туркӣ ҳамин хел соҳибшо наистиянд. Дар наздикии Сайбадрон ҳама чи ҳаст, Сомонӣ, бозор, яъне ки Нихи бозор, вокзал ҳамаш дар наздикиша. Хоб духонага квартире аст ки дар 5 ошуна қарор дорад, 47 квадрати метр. Доми 5 ошуна дар 5 қарор дорад, 47 квадрати метр. Евроремонт кардагӣ ҳастай, ошхона, баня, кухни, термизода ремонтош хай 100% ҳастай. Хай бо маълумотое ки агар ки камбудӣ бошад аз соҳибашон тариқи телефон мегирем. Дастроштан мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ. Баъдрон боз арзона мешавад. Дар дуруни хона мегӯяд бо баъзе чиҳош мегӯяд метиҳем кухни гарнитор ҳамин хел чизошон мегӯяд хатиш хуш мешавад. Фақат одамони харидор мегӯяд занг зад, одамоне ки намехарад мегӯяд илтимос нороҳат накунад мегӯяд соҳибшон. хоб дӯстони азиз, шумо дам агарам хали квартираи фурӯшии хона, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад, марҳамат роҳ кунед, фурӯшта мегузорем. Дар имрӯза давр ҳамин хонаи фурӯшӣ буд. То видеои оянда.